дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Нашри навбатӣ барномаи хатсайрро аз маркази Душанбешаҳр пешниҳоди шумо менамоем. имрӯз бахшида ба рӯзи ҷаҳонии сайёҳӣ бо ибтикори Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе хатсайри махсуси шабона дар дохили шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардидааст ва ҳоло бошад аллакай қисми зиёде аз сокинону меҳмонони Душанбешаҳр дар марказ назди муҷассамаи Исмоили Сомонӣ ҷамъ шуда истоданд. Пас аз чанд лаҳза мо ба сафари худ оғоз менамоем. Моро тӯли барнома ҳамроҳ бошед. با این روز عمومی سیاحی کمیته همچون مقام وکالتدار ساحه سیاحی همایش را برگزار نمود با اشتراک نمایندگان وزارت اداره ها، کارشناسان ساحه، شرکت های سیاحی و مهمانخانه ها، اینچنین دانشگاه و مؤسسه های تعلیمی عاید به سمت سیاحی. طبق برنامه امروز یک قطار اکسیهای تبلیغاتی تشویقاتی وابسته به روز عمومی سیاحی یعنی دایر کرده شد و طبق برنامه یکی از اکسیها این برای баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон ва наврасон ва ҳамзамон муаррифӣ намудани имкониятҳои сайёҳии шаҳри Душанбе доир карда шуд, ки дар ин хатсайр донишҷӯён ва хонандагони муассисаҳои таълимии олӣ ва миёнаи касбӣ иштирок намуданд. ҳамзамон бояд гуфт, ки кумита дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати боз ҳам баргузор намудани чунин чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ яъне хатсайри сайёҳии шоми Душанберо мавриди амал қарор дод, ки имрӯз дар ин хатсайр баҳри рушди сайёҳии дохилӣ ва муаррифӣ намудани ин имкониятҳои сайёҳии шаҳри Душанбе муаррифӣ мегардад ва имрӯз дар ин хатсайр тамоми кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе яъне дӯстдорони сайру саҳат, кормандони касбии рушди соҳаи сайёҳӣ ва ҳамзамон кормандони ширкатҳои муддате ба тамоми давлатҳои Осиёи миёна доштем ва ҳамин тавр нахустин маротиба ба Тоҷикистон омадем. Мо ба кишвари шумо аз ҷониби Самарқанд ворид шудем. Аввал ба шаҳри Панҷакент, баъдан ба кӯҳҳои Фон рафтем. бояд бигӯям, ки аз рӯзҳои аввали саёҳат дар Тоҷикистон ба мо бениҳоят писанд омад. хеле таъссуроти хубе бардошт кардем. ҳеҷ интизор надоштем, ки мамлакати шумо аз лиҳози табиат то ба ин дараҷа зебо ва бой аст. қуллаҳои баландтарину осмонрасро ин ҷо бори аввал аст мебинем. аз ҳама муҳим, инсонҳо гарму самимӣ пешвоз мегиранд. хеле меҳрубон ҳастанд. ин барои мо хеле хушоянд аст ва боварӣ дорем, ки ҳатман ин маротиба аз Полша гурӯҳи сайёҳонро ҷамъ карда ба ин ҷо ба Тоҷикистон меорем.
бале, дар ҳақиқат ҳам ғайр аз табиати нотакрор, вақте мо ба пойтахт шаҳри Душанбе омадем, ба ҳайрат омадем. хеле хурсандем ки ин шаҳр ин қадар бо суръат дар ҳоли рушдёбӣ ва бузургшавист. инҷо бисёр одамони хуб бо хуи зебо ҳаст. дар шаб ҳам шаҳр намои чароғону дилфиреб дорад ва боз дар шаҳр нуқтаҳои зиёди хизматрасониҳо чун қаҳвахонаҳо, тарабхонаҳо, меҳмонхонаҳо ҳастанд. ба ҳар ҷое ки наравем таассуроти хубе бардошт мекунем. бале, тоҷикистон барои рушд додани намудҳои гуногуни сайёҳат имкониятҳои зиёду хубе дорад ва вобаста ба оне ки имрӯз рӯзи ҷаҳонии сайёҳӣ аст, ҳамаи сайёҳони дунё ва он нафароне ки фаъолияташон бо сайёҳат алоқамандӣ дорад табрик мегӯям. бигзор сайёҳӣ дар мамлакати шумо боз ҳам зиёдтар рушд намояд. ҳоло бисёр хурсандем ки аз тарафи Кумитаи рушди сайёҳии Тоҷикистон ба хатсайри шомгоҳии шаҳр даъват шудем. ҳарчанд қисман дохили шаҳр гашту гузор карда бошем ҳам, аммо ҳоло боварӣ дорам ки иштирок дар ин хатсайр ҷолибтар хоҳад буд. чипта дорем ба Полша. умедворем ки ин шом бо таассуроти баланд ба ватани худамон бармегардем. Пребывания в Душанбе, так как ночью мы улетаем уже на бояд гуфт ки барои иштирокдорони хатсайри идонаи шоми Душанбе аз тарафи ташкилкунандагон обҳои ташнашикан ва шириниҳо тақсим карда шуд. ҳамин тавр бо пур шудани ду автобуси дуошонаи болокушода ва бо ғуруби зебои офтобу чароғоншавии Душанбе шаҳр, хатсайри шоми Душанбеи мо бахшида ба рӯзи ҷаҳонии сайёҳӣ ба роҳ баромад. ҳама шуду хурсанд буданд. раҳораҳ роҳбалад аҳли хатсайро бо мавзеъ ва иншоотҳои стратегӣ, сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ, таърихӣ ва ғайра шинос намуда дар бораи таъриху фаъолияти онҳо маълумот медод. воқеан ҳам солҳои охир Душанбешаҳр ба таври шинохтанашаванда дилфиребу назаррабо гардида дили миллионҳо нафар сокинону меҳмонон ва сайёҳон аз хориҷи мамлакатро тасхир намудааст. вақти шабона чароғҳои рангаи ин шаҳри дилоро асрори зебову дилписанди онро бо тарзи дигар ба бинанда ифшо месозад. иншон ман хело шодам ки дар ин хатсайр тамошо карда гашта истодам. шаҳри Душанбе хело зебо шудааст. дар ҳамин хатсайр ба мо роҳбалад маълумотҳои оид бар ҳамин шаҳр дода истодам. пойтахти азизамон табдил ёфтааст. имрӯз дар шаҳри Душанбе боғу гулгаштҳо ва маконҳои дигари тамошобоб мавҷуданд ки ҳамарӯза аз онҳо нафарони зиёд дидан менамоянд. мавзеъҳои фарҳангиву фароғатӣ дар шаҳри Душанбе бо зебоии хосашон диққатҷалбкунанда буда ба макони сайру гашт ва истироҳати доимии сокинону меҳмонони пойтахт табдил ёфтанд. чароғакҳои рангобаранги зебою дилфиреб, гулу буттаҳои назаррабо ва биноҳои баланду замонавии чароғони истиқоматӣ ба пойтахти азизамон ҳусни нотакрор бахшиданд. من شریف‌بایو رابیه از خوجند میباشم و امروز بخشیده به روز سیاحی ما رو به این خطسیر تکلیف کردن و من خیلی خرسند میباشم که با همراه عائله‌ام به این خطسیر نشستیم و از زیبایی‌های شهر دوشنبه دیدنی کرده ایستادیم. شهر دوشنبه یکی از شهرهای خیلی زیبا و خیلی پیشرفته است. بیناهای بلند، چراغون و خیلی زیبا. تاثیرات من خیلی خوب است. ما تصمیم گرفتیم که روز عمومی جهانی سیاحی رو جشن گیریم و من با همراهی برادرم با اسباب‌های موسیقی نواخته و زمزمه نموده تابع اشتراکداران
хатсайри шоми душанберо болида мегардонем ва хеле хурсанд ҳастем ки ҳоло дар ин ҷо мо иштирок дорем. ёдовар мешавем ки ҳамасола рӯзи умумиҷаҳонии сайёҳӣ дар тамоми гӯшаю канори дунё таҳти шиорҳои гуногун қайд карда мешавад. шиори соли 2023 рӯзи ҷаҳонии сайёҳиро созмони умумиҷаҳонии сайёҳӣ, сайёҳат ва сармоягузориҳои сабз унвон кардааст. дар ин росто қобили зикр аст ки таи чанд соли охир корҳои ободонӣ, кабудизоркунӣ ва ниҳолшинонӣ дар пойтахти мамлакат ҷоннок гардида имрӯзҳо бо боварӣ метавон гуфт ки душанбе ба шаҳри сабзу хуррам табдил ёфтааст. иштирокдорони хатсайр хушнуд аз он буданд ки душанбеи азизи мо имрӯз тарҳи бузургтарин шаҳрҳои ҷаҳонро ба худ гирифта ва воқеан дар тарҳу симову сурати душанбе падидаҳои бузурги фарҳангӣ, шаҳрдории классикӣ ва ҷаҳони муосир таҷассум ёфтааст ки мо дар гӯшаву канори олам ба мушоҳида мегирем. بسیار خوشحال هستیم که در دوره جوربینی‌های جهانی روز سیاحی شام خطسیری شام دوشنبه تشکیل کرده شد و ما کارمندان مقامات اجرایی حکومت دولت شهر دوشنبه از آن در جایهای سیاحی و جایهای تاریخی که در پایتخت عزیز ما هست دیدن نموده ایستادیم و اهمیت تشکیل چنین خطسیرهای داخلی امکان می‌دهد که تاریخ و فرهنگ ملت خود باقی پیدا کنند. инак пас аз каме сайри шоми душанбе намудан хатсайри мо дар назди маҷмӯаи истиқлол қарор гирифт ва инак пас аз якчанд дақиқа танаффус кардан ин ҷо мо хатсайри худро идома хоҳем дод. моро ҳамроҳ бошед. شده به روز عمومی‌جهانی سیاحی با تشبث مقامات اجرایی کننده دولتی شهر دوشنبه در همکاری با کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان سیاحت شام دوشنبه تشکیل کرده شد و در سیاحت مذکور شهروندان کشور، ساکنان پایتخت، مهمانان و نمایندگان کسب و کار گوناگون اشتراک دارند و بعد استراحت فراغت آنها نوازندگان و دیگر اهل هنر نیز دعوت گردیدند و عین حال ما طبق خطسیری تصدیق گردیده در میدان استقلال توقف کردیم و مدت چند از میدان استقلال مهمانان دیدن میکنند و با سفر خود را ادامه میدیم. ما هممون شاهد آن هستیم که در دولت‌های پیشرفته جهان خطسیرهای داخلی شهری بسیار هم معمول و مشهور گشته است و با همین مقصد در پایتخت کشور سیاحت شام دوشنبه راه اندازی گردید که توسط اتوبوس‌های دو آشیانه عملی کرده می شود و شهروندان خارجی و ساکنان پایتخت توسط این خطسیرهای تشکیل کرده می توانند از امکانیت‌های سیاحی شهر دوشنبه دیدن نمایند و معلومات و اطلاعات ضروری را بر دسترس نمایند. پس از کمی توقف نمودن و رسم‌های خاطره‌ای گرفتن در میدان استقلال خطسیری ما باز به راه برآمد. گل
доверяем по вашему прекрасному городу, что кӯчаҳои зебои шаҳрро тамошо карда мушоҳида мекунем ки душанбе дар ҳоли рушду тараққиёти босуръат қарор дорад. бинобар ин аз тамоми шаҳри душанбе таассуроти хубу беинтиҳоро бардошт кардам. аз рӯбарӯ шудан бо нафароне ки моро хуб пешвоз гирифтанд, меҳрубонанд ва хеле нехоҳанд, хушнуд ҳастам. ман воқеан ҳам аз омадан ба тоҷикистон ва дидани чунин зебоиҳои пойтахти тоҷикистон бениҳоят шодаму мебинам ки то кадом андоза босуръат инфраструктури соҳаи сайёҳии шумо пешрафта истодааст. инҷо хеле зебо, тоза, обод, муносибати одамон бисёр нағз аст. аз ҳама асосаш ки барои ҳар як сайёҳ муҳим мебошад, ин бехатарӣ аст. ман чунин меҳисобам ки инҷо беҳтарин макон барои сайёҳат мебошад, зеро инҷо барои ҳар як гурӯҳи сайёҳон намуди хатсайрҳои мувофиқи ҳам кӯҳнавардӣ, ҳам обӣ ва ҳам бисёр намудҳои дигари сайёҳат вуҷуд доранд. ман мебинам ки дар пойтахт сабзкориҳо бениҳоят зиёданд. бо боварӣ метавонам бигӯям ки ояндаи сайёҳии тоҷикистон хеле дурахшон аст. бисёр шод ҳастам аз он ки имрӯз мо мебинем ки рӯз аз рӯз шаҳри мо зеботар шуда истодааст ва ҳамаи он сайёҳоне ки ба мо ташриф меоранд ва табиати моро дидан мекунанд, аз одамои мо, аз мардуми мо дидан мекунанд ва бисёр шоданд аз он ки ба чунин диёр онҳо ба ташриф оварданд ва ҳама суханҳои нек фақат дар бораи тоҷикистон ва дар бораи мардуми тоҷик мегӯянд ва аз ин мо бисёр шод мешавем ва боз беҳтар бо кӯшиш мекунем ки зиёдтар меҳмононро қабул кунем ва ба онҳо дар бораи тоҷикистони худ бештар маълумот диҳем. ҳаминтар пас аз сайёҳати шоми душанбе автобусҳо дубора дар хиёбони дӯстии халқҳо назди муҷассамаи исмоили сомонӣ қарор гирифтанд. сокинон, меҳмонон, сайёҳон ва намояндагони касбу кори гуногун аз рафти хатсайри имрӯза якҷаҳон таъссуроти нек бардошт карданд. сайёҳати шоми душанбе бо гирифтани расмҳои хотиравӣ ба поён расид. бинандагони азиз, ҳамин тар бо бардошти якҷаҳон таъссурот аз сайёҳати хотирмони шоми душанбе мерасем ба поёни хатсайри навбатии барномаи сайёҳии хатсайр. ҳамеша дӯстдори сайёҳат ва телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.